Ҳоҷи Хайриддини Бозор қатъи акай Умар аз соли 84, аз соли 85 то 2025 бо ҳам якҷо кору фаъолият мекарданд. Ба номи Худо, ин Ҳоҷи Хайриддин як бачаи хоксори заминии сағирапарвари, ҳама каса кӯмакаш дар тамоми мардуми Тоҷикистон кӯмакш расидагия. Шахсан ман худам донишҷӯ будам, пеш омадам, гуфтам: «Устод Ҳоҷи Хайриддин, ман фалонӣ ҳастам, ман бояд тӯй бирам». Гуфт ки ай пага биё. Ман дар хонаи Ҳоҷи Хайриддин 3 сол шаб рӯз дар хонааш будам. Худованд падарша раҳмат кунад. 50 донишҷӯро падарами кас дар ҳамон хона ҷо кард. Як қаса барои бузургии Ҳоҷи Хайриддин мезанем. Ин ҳоҷӣ яке аз шахсияти сағирапарвар. Ман бемамоният, бемуҳобот мегӯм, ба номи Худо, ин қатъи акай калима, қатъи акаи Умарҷон аз соли 85 якҷо буданд. Як қарсак шавад. Беҳтарин ҳамкор ҳастанд, бо ҳам ҳастанд. Ронандаи беҳтарини исломи як анами Шумахер буд. Ӯ исломи ду бачаша Шумахер ҳай мекунад. Якум Шумахер ҳами буд. Ба Худо, рай Файзобода рафтем, Худоморо нигоҳ дора. Қарсак шавад барои акаи Умарҷон. Зинда бошед, устод Ҳоҷи Акбар Хайриддини Бозор. Ҳаҷи акбари фарзиро ҳамин шахсият кардагай. Баъзиҳо ҳаҷи умра мераванд, и ҳаҷи фарзӣ кардагай. Модараш дар дидори фарзандаш интизор буд. Вақте ки Ҳоҷи Хайриддин аймакатло баргашт, модари Ҳоҷи Хайриддин повандоз омода карда буд барои фарзандаш, ки фарзанди ман меяд, лекин ӯ повандозро дар рӯи тобути модараш гузоштан. Барои бузургии модаро як қарсак бизанем. Худо модарша раҳмат кунам. Ман садқаи худи пои модари ҳама мешавам, садқаи пои модари худ мешавам. Худо раҳматш кунам. Беҳтарин устода дар ному садқа. Ҳар қадар китоб нависам, ҳар қадар шоҳнома нависам, барои худат камай. Қурбони қадамот, қурбони овози ширин. Саломат бошӣ, барандаи хушсадо. Ассалому алайкум, меҳмонон, ёру дӯстон, тамоми мардуми Шарора, ҳама шуморо ба базми хурсандӣ акай Умарҷон хушомадед гуфта, шахсан барои Рабониҷон, Худо ҳамвақт дар мехона тӯй болои тӯй бошад, домоду арӯс бо ҳамдигар пир шавед, дар олами ишқи худ ҷаҳонгир шавед, садсола шаведу баъд аз он пир шавед. Ҳар сол дар ин хона дусе тӯй шавад, монанди Рабонию хоҳарҷон чӣ гуна хушрӯй шавад, садсола шаваду баъд аз он пир шавад. Аз тарафи ҳамсинфо, ёру дӯсто, хештабор, меҳмоно хоҳишмандем, барои Рабониҷон, барои Ҳумайниҷон, барои акай Умарҷон як қарсаки бардавоми Шарора Сити шавад ба хотири Умарҷон. Зинда бошем. Мо дар хизмати шумо дар ин ҷо менигарем. Очаҷоно омад, я апаҷоно, хоҳарҷоно, барои бузургии модарҷоно суруди аввал дар вазни модар, баъд ба рақсу бозӣ. Акай Умарҷон, муборак шавад. Бигзор ҳамин хурсандӣ болои хурсандӣ боша, меҳри муҳаббат, иззати эҳтиром, қадри қимат мобайни мо канда нашавад. Зинда бошем. Барои очаҷоно як суруди модар, баъд ба рақсу бозӣ. Мо дар хизмати шумо, ай бандагони Худо.